таъриху фарҳанги пурғановати мардуми тоҷик имкон медиҳад ки дар тоҷикистон сайёҳати таърихию фарҳангӣ рушд намуда хатсайрҳои махсус ба ин мавзеъҳо ташкил карда шаванд. ба монанди тахти сангин ки яке аз ёдгориҳои пурарзиши таъриху фарҳанги тоҷикон маҳсуб мешавад. биандагони азиз, сафари навбатии мо гурӯҳи эҷодии барномаи хатсайр ҳамроҳ бо як гурӯҳ таърихшиносону намояндагон аз васоити ахбори оммаи мамлакат ба яке аз минтақаҳои кӯҳанбунёди аҷдодонамон ноҳияи Қубодиён ки бузургтарин пораи таърихи миллат дар хокаш ниҳон аст сурат гирифт. қобили зикр аст ки хатсайри сайёҳии таърихии мо бо ташаббуси Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни 2500-солагии шаҳристони тахти сангин роҳандозӣ гардид. мақсад аз баргузории сайёҳати иттилоотӣ ба мавзеи таърихии тахти сангин баландбардоштани сатҳи иттилоотнокӣ, аз наздик шинос шудан бо ҷараёни ковишҳои бостоншиносони Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва дар сатҳи баланд инъикоси он дар васоити ахбори оммаи мамлакат мебошад. пас аз тай кардани роҳи тӯлонӣ аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ниҳоят расидем ба ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон. нахуст ҳайати хатсайр бо роҳбарии муовини вазири фарҳанг Манучер Шарифзода ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Қубодиён ворид гардида бо роҳбарияти он вохӯрӣ намудем. зимни вохӯрӣ доир ба ҷараёни корҳо дар шаҳраки қадимаи тахти сангин ва ободиву созандагӣ дар ноҳияи Қубодиён маълумот дода шуд. ҳамчунин қайд гардид ки баҳри таҷлили сазовори ҷашни 32-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар сатҳи байналмилалӣ қайд кардани 2500-солагии шаҳристони тахти сангин дар ноҳия як қатор чораҳои зарурӣ андешида шудааст. ноҳияи Қубодиён яке аз гӯшаҳои қадимтарин ва қадимии кишвари азизи мо мебошад ки бо имкониятҳо шароитҳои доштаи худ яке аз самтҳои рушди туризм дар кишвар метавонад бошад. албатта ноҳияи Қубодиён дорои имкониятҳо ва шароитҳои зиёди сайёҳӣ аст ва дар ин замина мо метавонем инфрасохтори сайёҳӣ нобар кунем ки шароит барои будубоши сайёҳон, барои умуман будани сайёҳон, омаду рафти сайёҳон дар ноҳия мавҷуд мебошад. аз қабили 5 адад меҳмонхона, 15 адад ошхона ва тарабхонаҳо ҳастанд ки метавонанд барои сайёҳон имкониятҳои будубош, шароити омаду рафтро фароҳам созанд. ғайр аз ин дигар инфрасохтору шароити лозимӣ дар ноҳия мавҷуд аст ки имконияти ҷалби сайёҳонро ба ноҳия фароҳам меоранд. дар ноҳияи Қубодиён зиёда аз 18 ёдгориҳои таърихию мавзеъҳои таърихӣ ҳастанд ки онҳо бешак бо доштани таърихи кӯҳан, бо доштани як таърихчаҳои худ барои сайёҳон албатта ҷолиб мебошанд ва манбаи ҷалби сайёҳон ба минтақаи ҷануби кишвар мешавад. баъд аз ин ҳайати хатсайри мо ба осорхонаи таърихии кишваршиносии ноҳия ки дар он ҷо бозёфтҳои нодири шаҳраки қадимаи тахти сангин нигоҳ дошта шуданд омада бо аксу нигораҳои таърихии он ошно гардид. тавре маълум шуд тахти сангин бештар ҳамчун хазинаи Амударё ё ҷавоҳироти окс иборат аз нигораҳо, ҷавоҳироту тангаҳои тиллоӣ ва нуқрагин маълум аст. соли 1877 аз ҷониби тоҷирон номгӯи нигораҳои нодир харидорӣ шудааст. ин намунаҳои нодири ёдгориҳои халқи тоҷик дар осорхонаи миллии Британия дар шаҳри Лондон нигаҳдорӣ мешаванд. шумораи бозёфтҳои ин мавзеъ беш аз 12 000 ашёро ташкил медиҳад ки ҳамаи он дар осорхонаи миллии бостонии Тоҷикистон дар назди институти таърих нигоҳ дошта мешавад. ин бозёфтҳо асосан тилло, нуқра, биринҷ, оҳан, оҷ, устухони фил, шиша, санг, гаҷ, гил мебошанд ва анвои гуногуни аслиҳаи ҷангӣ ба мисли найза, пайкон, шамшер, ханҷар, сипар, худ ва ғайра низ мавҷуд аст ки дар ҳолати хеле хуб маҳфуз монданд. имсол дар Тоҷикистон 2500-солагии шаҳраки қадимаи тахти сангин таҷлил карда мешавад ки дар робита ба ин аз ҷониби Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон баргузории чорабиниҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст ки хатсайри таърихии мо намояндагони васоити ахбори оммаи мамлакат аз зумраи онҳост. баъд аз ин мо иштирокдорони хатсайри сайёҳати таърихӣ бо тай кардани бештар аз 30 километр роҳҳои ҳамвору ноҳамвори кӯҳӣ ба ҳудуди шаҳристони тахти сангин расидем. ёдрас бояд шуд ки ин мавзеъ дар минтақаи назди сарҳадии Тоҷикистону Афғонистон дар соҳили рости дарёи Вахш воқеъ гардидааст.
инак пас аз тай намудани зиёда аз 210 километр роҳ аз пойтахти мамлакат шаҳри душанбе омадем ба яке аз ноҳияҳои таърихии мамлакат, ноҳияи қубодиён ва ҳоло мо қарор дорем дар яке аз мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ тахти сангин ва ҳоло биёед бинандагони азиз бо ҳам аз ин мавзеъ ки таърихи беш аз 2500 сола дорад аз наздик ошно хоҳем шуд. моро ҳамроҳ бошед. бо ташаббуси вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ҳудуди азери хокбаровардаи тахти сангин болопӯш гардидааст то аз барфу борон ва нобудшавӣ эмин бимонад. тибқи барномаҳои давлатӣ ва нақшаи чорабиниҳои ҳамасолаи вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ва академияи миллии илмҳои тоҷикистон, махсусан институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносии академияи миллии илмҳои тоҷикистон ҳамасола дар ҳудуди объектҳо, махсусан ёдгории тахти сангин, корҳои ҳафриётӣ, бостоншиносӣ сурат мегиранд, яъне гузаронида мешаванд. ҳамин тариқ дар соли 2023 низ нақша чорабиниҳо ва барномаҳои давлатӣ мушаххас тасдиқ гардидаанд. аз ҷумла аз ҷониби вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон болопӯшнамоӣ ё ин ки муҳофизати ҷузъии ёдгории тахти сангин дар нақша буд ва имрӯз пурра анҷом ёфт нақшаи мазкур ва ҳудуди 54 ба 24 метри мураббаъ ҳудуди яъне даромадгоҳ, қисмати маъбад ки ҳоло мо дар зери он қарор дорем, яъне болопӯш гардид. ин як масоҳати хеле калони ёдгорӣ мебошад. ин имкон медиҳад ки ҷузъҳои асосии ёдгорӣ ки ҳафриёт шуданд, яъне аз зери хок бароварда шуданд, кашф шуданд, аз зери боду борон, аз нестшавӣ ва аз вайроншавӣ ва дигар омилҳои табиӣ ҳифз карда шаванд. бояд қайд намуд ки ҳамасола корҳои ҳафриётӣ, бостоншиносие ки гузаронида мешуданд, баъди анҷоми корҳои бостоншиносӣ азбас ки болои ёдгориҳо яъне кушода буданд, болопӯш надоштанд, онҳо дуввумбора тибқи тартиб яъне консерватсия мегарданд, яъне бо хок онҳоро боз мепӯшонданд, зеро ин ки дар зери барфу борон нест нашаванд. дар вақти шиносоӣ бо ҷараёни ковишҳои бостоншиносони академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва бевосита бо қисматҳои нави аз зери хок баровардашудаи ин шаҳри қадимаи миллати тоҷик ба намояндагони васоити ахбори оммаи мамлакат иттилоъ дода шуд ки моҳи сентябри соли равон дар мамлакат 2500-солагии тахти сангин таҷлил мешавад. тибқи иттилоъи масъулин оид ба таҳия ва пешниҳоди рамзи 2500-солагии шаҳристони тахти сангин озмун гузаронида шуда, албоми бозёфтҳо ва раванди корҳои ҳафриётӣ ин ёдгории таърихиву фарҳангӣ чоп хоҳад шуд. ҳамзамон дар назар аст ки имсол дар ин ёдгорӣ корҳои ҳафриётӣ тадқиқотӣ зиёд ва китоби тахти сангин дар таърихи осиёи марказӣ таҳия ва чоп гардад. қобили зикр аст ки шоҳроҳи бузурги Абрешим ҳамчун шоҳроҳи таърихӣ ки овоза ё ин ки аҳамияти ҷаҳонӣ дорад ва шӯҳрати ҷаҳонӣ дорад, гузаргоҳҳои шоҳроҳи бузурги Абрешим аз ҷумҳурии Тоҷикистон низ маълум аст ва аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон 5 гузаргоҳ ё ин ки 5 долони шоҳроҳи бузурги Абрешим мегузарад ва инҳо долонҳои Зарафшон Қароқум, долонҳои Фарғона Сирдарё, долони Ҳисор яъне долони марказӣ, долони Амударё ва долони Вахон мебошад. дар 5 долоне ки номбар кардем ёдгориҳои таърихии фарҳангӣ дар замони яъне фаъолияти шоҳроҳи бузурги Абрешим, фаъолияти тиҷоратие ки буд то замонҳои баъдӣ, яъне объектҳои таърихии фарҳангӣ бунёд ёфтаанд. қобили зикр аст ки яке аз далелҳои мӯътамадон аст ки ёдгории тахти сангин дар долони Амударё мавҷуд аст ва имрӯз мо дар ин ҷо қарор дорем. ёдовар шудам ба маврид аст ки бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имсол яъне соли 2023 ёдгории шаҳристони тахти сангин яъне 2500 солагии ин объект дар сатҳи байналмилалӣ ҷашн гирифта мешавад. ҷашн гирифтани ёдгории шаҳристони тахти сангин бар он асос аст ки ҳанӯз соли 2020-2021 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба сохторҳои дахлдори байналмилалӣ аз ҷумла ба Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои илм, маъриф ва фарҳанг ЮНЕСКО пешниҳод сурат гирифт ва вобаста ба ҷашнвораи 2500 солагӣ қатномаи дахлдори ЮНЕСКО ба тасвиб расид ва дар асоси қатномаи ЮНЕСКО амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид ва имрӯз ҳама корҳо ҷиҳати таҷлили
ҷашнвораи 2500 солагии шаҳристони Тахти Сангин мебошад. бояд тазаккур дод ки соли равон баргузории намоиши Тахти Сангин ёдгории фарҳангии антиқии Тоҷикистон дар назар дошта шуда моҳи октябри соли 2023 бо ташаббуси Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон таҳти унвони Тахти Сангин намуди омезиши тамаддуни Шарқу Ғарб симпозиуми байналмилалии илмӣ доир мегардад ки дар он намояндагони чандин давлатҳои хориҷ иштирок хоҳанд кард. боиси таъкид аст ки ин чорабинӣ ба рушди соҳаи сайёҳати таърихиву фарҳангии мамлакат низ вусъати тоза мебахшад. маъмултарин навъи сайёҳӣ дар ҷумҳурии мо сайёҳии таърихи фарҳангӣ ба ҳисоб меравад. қобили зикр аст ки дар сатҳи байналмилалӣ таҷлил намудани ёдгории шаҳристони Тахти Сангин ташрифи меҳмонон зиёда аз 50 кишвари ҷаҳон ба ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба Тахти Сангин, инчунин дигар ташаббусҳое ки вобаста ба ҷашнвора яъне рӯи кор омада истодаанд, яъне чопи албомҳо бо забонҳои гуногун аз ҷумла бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ, инчунин дигар корҳое ки зимни баргузории ҷашнвораи 2500 солагии шаҳристони Тахти Сангин анҷом дода мешаванд, барои рушди минбаъдаи сайёҳӣ, яъне сайёҳии таърихиву фарҳангӣ мусоидати комил хоҳад кард ва ин имкон медиҳад ки бевосита сайёҳони хориҷӣ масалан ба ин объекти таърихӣ, муҳими таърихӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд, ба таърихӣ будани минтақа таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд ва ташриф биёранд. ёдовар мешавем ки дар доираи нақша чорабиниҳои пешбинӣ намудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ёдгории шаҳристони Тахти Сангин аз ҷониби Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хатсайрҳои сайёҳӣ ворид карда мешавад. аллакай ин марҳила пурра анҷом ёфтааст. бовар дорем дар рӯзҳои наздик ин аллакай ворид карда мешавад ва бори дигар ин хатсайр имкон медиҳад ки сайёҳони чӣ дохилӣ чӣ хориҷӣ ба ҳудуди ёдгории таърихӣ ташриф биёранд ва аз таърих, тамаддун, фарҳанг, маданияти шаҳрсозӣ ва дигар унсурҳои фарҳангии минтақа бохабар бошанд. ёдовар мешавем ки 11 ноябри соли 2021 зимни ҷаласаи 41 конфронси генералии ЮНЕСКО тибқи тавсияи шӯрои иҷроияи ЮНЕСКО ва қарори 41 конфронси генералии наминаи Тоҷикистон оид ба 2500-солагии шаҳраки қадимаи Тахти Сангин ба феҳристи ҷашнвораҳои ЮНЕСКО барои таҷлил дар солҳои 2022-2023 ворид гардид. ҳамин тавр хатсайри сайёҳати таърихии мо бо бардошти якҷаҳон таъссурот ва хотироти рангин аз мавзеи таърихии Тахти Сангин ба поён расид.